инҷили Луқо боби 1. Азбаски бисёр касон ба тартиб додани нақли воқеаҳое шурӯъ карданд, ки рӯй доданашон дар миёни мо пурра маълум аст, чунон ки аз ибтидо ба василаи шоҳидон ва ходимони калом ба мо расондаанд. Ман низ савло донистам, ки ҳама чизро аз худи аввал бо диққат тадқиқ намуда, пайдарҳам барои ту, эй Теофилуси муҳтарам, бинависам, то ки ту бо эътимодии таълимотеро, ки дар он тарбият ёфтаӣ, бидонӣ. шарҳи оятҳои хондашуда. китоби Луқо тахминан то соли 70 мелодӣ навишта шудааст. Луқо ин инҷилро ба шахси номаълуме, ки Теофилус ном дорад, менависад ва дар давом мебинем, ки Луқо ин хушхабарро ба ғайрияҳудиён, яъне ба бутпарастон менависад, чунки ӯ дар вақти сухан рондан бештар фарҳанги ибриро меомӯзонад ва ӯ ҳамчун табиб ба тафсилот аҳамияти калон медиҳад. Луқо аз ояти 1 то 4 чунин мегӯяд, ки бисёр шахсон барои тартиб додани нақлу воқеаҳо сар карданд, ки рӯй додани ин нақлу воқеаҳо маълум аст, яъне ин воқеаҳое, ки сухан ронида шудааст, нишон медиҳад, ки ин гуфтаҳои Исои Масеҳ аст, ки бояд ба амал ояд. ӯ дар ояти 2 мегӯяд, ки аз ибтидо шоҳидон ва ходимони калом ба мо расонданд, яъне ҳар он воқеае, ки тартиб доданаш оғоз гаштааст, дар асоси шаҳодати шоҳидони калом будааст. Калом ин Исои Масеҳ аст. Инро мо дар инҷили Юҳанно боби 1 ояти 1 дида метавонем, ки хушхабарнавис ва илоҳишинос Юҳанно Исоро калом меномад ва Луқо инҳоро дар зери роҳбарияти Худованд навиштааст. ӯ мегӯяд, ки мо ӯро бо чашми худ дидаем, мо ӯро ламс кардаем ва муроқиба намудаем. Дар ояти 3 ва 4 Луқо ба Теофилус мегӯяд, ҳар он чизе, ки ба ту нависта истодаам, аз аввал бо диққат тадқиқот бурда шудааст ва бо тартиб нависта истодаам, то ин ки ту, Теофилус, он таълимотеро, ки гирифтаӣ, барои бо эътимод, яъне боваринок буданаш шубҳа пайдо накунӣ, ё ин ки дар ту шубҳае пайдо нашавад. дӯстон, биёед аз рӯи каломе ки хондем дуо мегӯем ва аз Худованд хират мепурсем. Худованд, раҳмат ба ту ва барои каломи ту, ки барои ман дода шудааст. Ва ман медонам хушхабаре, ки барои мо овардаӣ, дар асоси шаҳодати шоҳидон нависта шудааст ва хушхабарнавис оиди ин хуб тадқиқот бурдааст ва баъдан бо тартиб навиштааст, то ин ки шахсан имрӯз ман ба каломи ту шубҳа надошта бошам. Худовандам, ҳама вақт ту маро барои иҷрои фармоишҳоят қувват диҳ, то ин ки ман ба гуфтаҳои ту шубҳа надошта бошам. Бо тавассути каломат сухан биро, чӣ тавре ки забурнавис дар таронаи 118 ва дар ояти 18 мегӯяд: чашмони маро воз кун, то ки аз тавроти ту корҳои аҷоибро бубинам. Ҳамин тавр ман низ аз ту хоҳиш мекунам, чашмони манро воз кун, то ин ки корҳои аҷоибатро ва қудрати туро бубинам ва ҳама вақт ба ту умед дошта бошам. Ба номи муқаддасат дуо гуфтам, Исо.